вақтҳои охир ҷавонон бештар майли сафар ва кор дар Британияи Кабирро доранд. Аммо барои ин чӣ чизро бояд донист ва кадом корҳоро анҷом бояд дод? салом, ин навбат дар ин бора хоҳем гуфт. Аз шумо лайк, аз мо маълумоти муфид. Рафтем. барои кор дар Британияи Кабир ҳатман бояд раводиди кории ин кишварро дошта бошед. агар раводид надошта бошед, шумо ҳамчун муҳоҷири корӣ ба ин кишвар ворид шуда наметавонед. раводид барои кори мавсимӣ ба муддати 6 моҳ дода мешавад. агар мехоҳед муҳоҷири қонунӣ бошед, баъди ба поён расидани муҳлат кишварро тарк кунед. дубора ҳуҷҷатҳои худро дуруст карда боз ба ин кишвар сафар кунед. танҳо ширкати шуморо ба кор даъват карда метавонад, ки Британияи Кабир ба ӯ иҷозатнома дода бошад. шумо метавонед аз тариқи сомона uk.gov маълум кунед, ки ширкати даъваткунанда иҷозатнома дорад ё не. самти фаъолияташ чист? муҳлати иҷозатнома ба поён расидааст ё не? дар навор роҳҳои санҷидани ширкатҳои аслӣ ва халбакиро нишон медиҳем. ба сомонаи uk.gov ворид мешавем. дар қисмати ҷустуҷӯ ном ё рақами иҷозатномаи ширкатро ворид мекунем. масалан, ширкати Agro UK яке аз чунин ширкатҳо мебошад. иҷозатномаи ширкат дар сомонааш нишон дода шудааст. иҷозатнома бояд дорои чунин рақам бошад. рақами иҷозатномаро гирифта дар қисмати ҷустуҷӯ ворид мекунем. мебинем, ки ин ширкат аслӣ буда иҷозатнома дорад. самти фаъолият ва муҳлати амали иҷозатномаи ширкат низ дар ин ҷо нишон дода мешавад. агар рақами иҷозатномаро пайдо карда натавонистед, метавонед аз рӯи ном низ ширкатро тафтиш кунед. номи ширкатро гирифта дар қисмати ҷустуҷӯ ворид мекунем. мебинем, ки ин ширкат ҳам дар система пайдо шуд. дохил мешавем ва иҷозатномаро мебинем. бо дархости кор дар Британия, дар интернет ширкатҳои зиёд пайдо мешаванд, вале аксари онҳо метавонанд ширкатҳои қалбакӣ бошанд. масалан, яке аз ин ширкатҳоро интихоб мекунем. номи онро нусхагирӣ карда дар сомона ворид мекунем. No Result Fund маъноеро дорад, ки чунин ширкат дар система вуҷуд надорад. агар ширкат қалбакӣ буда иҷозатнома надошта бошад, натиҷаро чунин нишон медиҳад. блогер Муҳаммад Шарипов таҷрибаи кор дар Англияро дорад. ӯ шарҳ медиҳад, ки чӣ бояд кард, то ба номи қалобон гирифтор нашавед. одамое ки ё ин ки ширкатҳое ки фреб мекунанд ба худшон як почерки махсус доранд. яъне чӣ? диққат ҷалб кардан, пул тезтар гирифтан ва барои диққат ҷалб кардан чӣ лозим мешавад? ваъдаи ҳавоӣ додан. яъне мегӯянд, ки мо тра гарантия метем, ки ту визара мегирӣ. мефаҳмӣ, ки уже первый признак шай. дуюм, суми калон меган ва суми калоншона ҳамин хеле мефаҳмонанд, ки мо ба хотири оне ки мо дариҷа вайша сист мекунем, вайша грейд мекунем, и хелу хеле мекунем, визаи тра метиҳанд. визара ягон кас харида наметавонад. визара ягон кас тағагарӣ карда наметавонад. аз душанбе барои дархостҳои раводиди Британия танҳо тавассути TLS Contact муроҷиат кунед. TLS Contact ягона шарики расмии хадамоти раводид ба муҳоҷирати Британияи Кабир дар Тоҷикистон мебошад. ба шахсони алоҳидае, ки ваъдаи кӯмак мекунанд, бовар накунед. умедворем маълумоти лозимаро барои худ гирифтед. ба қоидаҳои буду бош, қонунҳо ва фарҳангу маданияти кишваре ки қарор доред арҷ гузоред. то нашри дигар, хайр.